соат дар пойтахт 18. хабари рӯз дар Азия плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар фейсбуки радио низ дида бошед. тоҷикистон бори дигар ҷиҳати мусоидат ба ҷомеа байналмилалӣ дар расониндани кӯмаки башардӯстона ба Афғонистон тавассути қаламрави худ изҳори омодагӣ баён доштааст. дар ин хусус зимни мулоқоти сафири Тоҷикистон дар Россия Давлатшоҳ Гул Муҳаммадзода бо намояндаи махсуси Иттиҳоди Аврупо оид ба Афғонистон Томас Никласон изҳори назар шуд. хабар медиҳад сафорати мамлакат. гуфта мешавад ки дар рафти суҳбат ҷонибҳо инчунин роҷеъ ба вазъи кунунии Афғонистон ва эҳтимоли таҳдиди он ба амнияти минтақа изҳори нигаронӣ карданд. ҷиҳати мусоидат дар ҳалли ҳарче зудтари қазияи дохилии Афғонистон, аҳамияти таҳкими ҳамкориҳои минбаъдаи Тоҷикистон бо Иттиҳоди Аврупо таъкид шуд. ба маркази миллии ҷумҳуриявии саратоншиносӣ 16 номгӯи маводи доруворӣ зидди кимиёвӣ ба маблағи 1 миллиону 651 ҳазор доллар кӯмак карда шуд. хабар медиҳад вазорати тандурустии мамлакат. ин маводи доруворӣ дар доираи ҳамкорӣ бо ташкилоти амрикоӣ ба Тоҷикистон оварда шудааст. дар доираи ин ҳамкориҳо инчунин ба 5 таваллудхонаи Душанбе маводи доруворӣ Сурванта ба маблағи 100 ҳазор доллар тақдим гардид. ин доруворӣ барои пешгирӣ ва табобати синдроми норасои нафас дар кӯдакони бармаҳал пешбинӣ шудааст. ду тан аз нафароне ки рӯзи 6 ноябр бо аломатҳои заҳролудшавӣ ба беморхонаи сироятии Кӯлоб оварда шуда буданд фавтида, 4 нафари дигар ба беморхонаи вилоятӣ интиқол ёфтанд. гуфта мешавад ки ҳамаи онҳо сокинони ноҳияи Балҷувон ва аъзои як хонавода мебошанд. чӣ гуна онҳо заҳролуд шуданд то ҳол рӯшан нест. Саидов, пизишки бемористони бемориҳои сироятии Кӯлоб гуфтааст, ташхиси ҳамаи осебдидагон ба озмоишгоҳи ҷумҳуриявӣ фиристода шуда, дар он ҷо доруҳои кимиёвӣ ва заҳрдор иллати асосӣ ба пешакӣ заҳролудшавӣ ном бурда мешавад. ҳоло барои муайян сохтани сабабҳои ин ҳодиса комиссияи махсус ташкил гардидааст. муовини аввали вазири маориф ва илм Муҳаммад Довуди Саломиён ба ҳамтоёни рӯси худ пешниҳод кардааст ки барои таҳия ва мутобиқсозии китобҳои дарсии забони русӣ барои мактабҳо ва донишгоҳҳои Тоҷикистон як гурӯҳи корӣ таъсис диҳанд. ба гузориши хабаргузории ТАСС, ин пешниҳод дар ҷараёни мизи мудаввар ки дар чаҳорчӯби анҷумани ҳафтуми байни парлумонии Тоҷикистону Россия дар остонаи видеоконфронс баргузор шуд, садо додааст. вазорати маориф ва илми мамлакат ҳамчунин пешниҳод намудааст ки масъалаҳои дастрасӣ китобхонаҳои электронии мактабҳои Федератсияи Россия, инчунин дастрас намудани вариантҳои электронии китобҳои дарсӣ ба забони русӣ барои мутобиқсозӣ ва нашри минбаъдаи онҳо дар ҷумҳурӣ баррасӣ карда шаванд. вазорат инчунин таҳияи барномаи муштараки таълимии донишгоҳҳои омӯзгории кишварҳоро ба мақсад мувофиқ медонад ки метавонад барои гузариш аз ҷиҳати илмӣ асосноки муносибатҳои байни кафедраҳои тахассусӣ ба сатҳи баландтари сифат замина фароҳам оварда бошад. рӯзҳои аз 17 то 24 ноябр дар Душанбе чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ байни дастаҳои ҷавонони то 15 сола баргузор мегардад. дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон, Эрон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон барои унвони қавитарин тими минтақа мубориза хоҳанд бурд. дар доираи чемпионати КАФА 2021 байни дастаҳои ҷавонон дар маҷмӯъ 6 бозӣ баргузор мешавад. ҳама бозиҳо бо ҳузури тамошобинон дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир мегарданд. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши зиндаи барномаи моро дар фейсбук дида бошед. моро ҳамроҳӣ намоед.